бо назардошти муҳимияти масъалаи пешгирӣ аз ҳама гуна шаклу намудҳои ҷинояткорӣ аз ҷумла савдои одамон шомилшавӣ ба созмонҳои тунгарою ифротӣ хурофоту бегонапарастӣ раванди афзоиши нашамандӣ дар байни ҷавонон тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва дигар масъалаҳои барои таъмини солимии ҷомеа ва пойдории амнияту осоиштагӣ муҳим дар партави дастуру супоришҳои дар паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ироа гардида мутобиқи нақшаи чорабиниҳои комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрии раиси комиссияи мазкур муовини якуми вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия аламшозода абдураҳмон аламшоҳ бо сокинони шаҳри конибодом доир гашт. Дар чорабинии мазкур муовини раиси вилояти суғд зуфар исмоилзода, раиси шаҳри конибодом даврон зоҳидзода, намояндагони сохторҳои шаҳрдорӣ, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ходимони дин, созмону ташкилотҳои давлативу ҷамъиятӣ ва фаъолон иштирок доштанд. Дар оғоз раванди давлатдории миллӣ, дастовардҳои замони истиқлол ва бунёдкориҳои ба пешрафту тараққиёт дар ватани мо мусоидаткунанда таъкид намуда муовини якуми вазири корҳои дохилӣ ба муҳокимаи мавзӯи ҷаласаи корӣ таваҷҷӯҳи аҳли нишастро ҷалб намуд. Аз ҷумла шаклҳои ба қурбонии савдои одамон гирифтор шуданро ки ба поймол гардидани ҳуқуқу озодиҳои инсон оварда мерасонад баён дошта вобаста ба фаъолияти комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маълумот дод. гуфта шуд ки муқовимати якҷоя ва бурдани корҳои тарғиботӣ метавонад ҳамватанонро аз хатари дучор шудан ба савдои одамон эмин дорад. дар қисмати дигари чорабинӣ раиси комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон ба мавзӯъҳои барои низоми давлатдорӣ аҳамияти муҳим дошта пешгирӣ аз терроризму экстремизм, гумроҳона шомил шудани баъзе аз ҳамватанони мо ба созмонҳои ифротӣ, муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор аз ҷумла паҳншавии навъҳои синтетикии он ба мисли кристалл, метаамфетамин ва лирика дар байни ҷавонон ки мубталошавии чунин навъи нашамандӣ метавонад ба қобилияти мардӣ таъсир карда боиси заифмиҷозӣ, безурётиву хаёлпарастии ҷавонон шуда дар пайи он муноқишаҳои хонаводагӣ ва пошхӯрии оилаҳо ба вуҷуд меояд. авҷи бемории вируси норасоии масъулияти одам ки насли инсониятро аз байн мебарад мулоҳизаронӣ карда ин муамморо ошкоро иброз дошт. ба фирефта шудан ба дурӯғбофии шахсони фолбини ҷодугар ки гувоҳӣ аз сатҳи пасти донишҳои дунявӣ ва динии мардум мебошад таваҷҷӯҳ намуда бо мисолҳои воқеӣ оқибати онро фаҳмонид. қобили қайд аст ки давоми соли 2025 дар шаҳри конибодом 41 ҳолати машғул шудан ба фолбиниро милитсия ошкор намудааст. риоя нагаштани қонун дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ки таассубу фахрфурӯшӣ ва нобаробарӣ дар байни аҳолиро ба вуҷуд меорад изҳори нигаронӣ карда шуд. давоми соли 2025 дар шаҳри конибодом 32 ҳолати қонуншиканӣ дар ин самт ба қайд гирифта шудааст. дар соли 2025 ҳолати нороҳаткунандаи криминогенӣ дар шаҳри конибодом ва фаъолияти ғайриқонунии баъзе аз сохторҳои шаҳрдорӣ низ муҳокима карда шуд. аз ҷумла хариду фурӯши замин ва ғасби ғайриқонунии он яке аз масъалаҳои нигароникунанда дар шаҳри конибодом мебошад. дар натиҷаи чораҷӯӣ маълум карда шуд ки шахсони мансабдори давлатӣ бо роҳи қаллобӣ ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин машғул гардида даҳҳо нафар сокинони шаҳри конибодомро фиреб ва маблағҳои пулии онҳоро аз худ карданд. инчунин дар раванди суҳбати озод вазъи имрӯзаи геополитикии ҷаҳон матраҳ гардида хотиррасон карда шуд ки бетаваҷҷӯҳӣ ба масъалаҳои дар боло овардашуда ба амнияту осоиштагӣ ва рушди ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. ҳамзамон вобаста ба меъёрҳои махсуси дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар шуда ки шахси бо сабаби шомил шудан ба созмонҳои террористӣ экстремистӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштаро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод менамояд маълумот дода шуд. гуфта шуд ки аксаран нафарони дар чунин вазъият қарор дошта дар кишварҳои хориҷӣ пинҳон шуданд ва дар сурати ихтиёран ба ватан баргаштанд ва изҳори пушаймонӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд. аз иштирокчиёни вохӯрӣ даъват карда шуд ки ба ин масъала таваҷҷӯҳ намуда дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмонидадиҳӣ анҷом диҳанд то ин ки пеши роҳи гумроҳӣ гирифта шавад ва ҳар як ҳамватан ҳаёти осоиштаи орӣ аз биму ҳарос дошта бошад. саҳм гузоштан дар корҳои ободонӣ ва иштироки фаъолона дар татбиқи барномаҳои давлатӣ дархости дигари муовини якуми вазири корҳои дохилӣ аз сокинони шаҳри конибодом буд. дар идома муовини раиси вилояти суғд ва раиси шаҳри конибодом муҳимияти масъалаҳои баррасишударо таъкид дошта масъулинро ҷиҳати бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта сафарбар карданд.